салому алайкум хонандагони азиз. мо имрӯз дар якҷоягӣ мавзӯи феълро меомӯзем. мо дарси имрӯзаамонро дар таҳти шиёри маърифат моро расонад бар мурод оғоз менамоем. яъне мо бо воситаи илму дониш ва маърифат бо мақсад ва орзуҳои неки худ мерасем. барои ҳамин низ хонандагони азиз, аз омӯхтани илму дониш ҳеҷ гоҳ дур набошед. вақти сипарӣ шуда истодаи худро бо омӯхтани илму дониш сарф намоед. боз таъкид менамоем ки мавзӯи имрӯзаи мо феъл аст. пеш аз 3 нутқ феълро оғоз кардан, ман барои шумо ҷоиз донистам ки 10 ҳиссаи нутқе ки дар забони тоҷикӣ вуҷуд дорад хотирнишин карда гузарам. яъне ин ҳиссаҳои мустақили нутқ: исм, сифат, феъл, шумора, ҷонишин ва зарф мебошад. ҳиссаҳои номустақили нутқ бошад пешоянду пасоянд, пайвандак, ҳиссача ва нидо аст. мо имрӯз аз ҳиссаҳои мустақили нутқ феълро дар якҷоягӣ меомӯзем. феъл дар навбати худ чунин таърифро дорад: он ҳиссаи нутқе ки амалиёту ҳаракати предметро ифода мекунад феъл номида мешавад. феъл бо саволҳои чӣ кор кард, чӣ кор мекунад, чӣ мешавад, чӣ шуд, чӣ кор карда истодааст ва ғайраҳо ҷавоб медиҳад. мо дар мисоли поёнӣ барои муайян кардани феъл ҳаракат менамоем. яъне дар ҷумлаи мазкур ман китобро мехонам. дар ин ҷо ҳаракат хондан аст, яъне мехонам. дар ҷумлаи мазкур мехонам феъл шуда омада истодааст ки ба саволи чӣ кор мекунам мехонам, яъне ҳаракат дар ин ҷо иҷро шуда истодааст. дар навбати худ феъл ба якчанд хусусиятҳои худ соҳиб аст. феъл ду асос дорад: асоси замони гузашта ва ҳозира. феъл ду намуд дорад: намуди мутлақ ва давомдор. феъл ду шумора дорад: шумораи танҳо ва шумораи ҷамъ. феъл 3 замон дорад: замони гузашта, ҳозира ва оянда. феъл 4 сиға дорад: хабарӣ, шарти хоҳишмандӣ, амрӣ ва эҳтимолӣ. боз ин хусусиятҳоро мо дар дарсҳои оянда мукаммалтар ба шумо маълумотҳое мерасонем. аз китоби дарсиятон саҳифаи 163 иҷрои машқи 437-ро оғоз мекунем. дар машқи мазкур чунин гуфта шуда истодааст ки аз силсилаи мисолҳо феълҳоро муайян намуда ба дафтар нависед. яъне дар ин ҷо якчанд калимаҳо оварда шудааст ки аз дохили калимаҳо мо дар якҷоягӣ танҳо феълҳояшро муайян карданамон лозим аст. яъне дар ин ҷо нишаст, омад, ӯ, китоб, хонд, нарх, бозор, харидем, кӯҳна, супоридем, фурӯшанда, мато, фурӯх, давид, хунук, ҳаво, дидам калимаҳо оварда шудааст. дар ин ҷо барои муайян кардани феъл он калимаҳое ки бо ҳарфи сиёҳ оварда шудааст бояд феъл аст. яъне барои феълро муайян кардан боз шумо метавонед ба саволҳои феълӣ муроҷиат намоед. яъне нишаст, чӣ кор кард, нишаст. омад, чӣ кор кард, омад. хонд, чӣ кор кард, хонд, яъне ҳаракатҳо иҷро шудааст. дар ин ҷо калимаҳое ки дар мисол оварда шудааст: ӯ, китоб, нарх, бозор, кӯҳна, фурӯшанда, мато, хунук, ҳаво ин аз дигар ҳиссаҳои нутқ ташкил ёфтааст. барои ҳамин шумо метавонед танҳо он калимаҳое ки бо ҳарфи сиёҳ дар ин ҷо оварда шудааст ба дафтаратон нависта мегиред. боз аз китоби дарсиятон иҷрои машқи 439 саҳифаи 164 ҷумлаҳоро ба дафтаратон рӯбардор карда ба зери
феълҳо хат кашед. яъне дар машқи мазкур якчанд ҷумлаҳо оварда шудааст. шумо метавонед аз ҷумлаҳо танҳо феълашро муайян карда ба зери онҳо хат кашед. дар ин ҷо барои осон шудан намуна овардем. яъне рӯзҳои истироҳат ба саёҳат мерафтем. дар ин ҷо мерафтем феъл шуда истодааст ки шумо ба саволҳои феълӣ муроҷиат намуда муайян карданатон мумкин аст. яъне чӣ кор мекардем? Мерафтем. яъне мерафтем феъл аст. ба монанди ҳамин дигар ҷумлаҳоро низ шумо метавонед муайян карда ба зери онҳо хат кашед. ҷумлаҳои боқимондаро мустақил иҷро намоед. барои мустаҳкам намудани мавзӯи имрӯза ман бо шумо бо якчанд саволҳо муроҷиат менамоям. феъл чист? ҳиссаи мустақили нутқро гӯед. феъл ба кадом саволҳо ҷавоб мешавад? кадом ҳиссаи нутқ амалиёту ҳаракатро мефаҳмонад? аз ҷумла феълро муайян намоед. яъне ҷумла чунин аст: ман дар вақти таътил китобҳои бадеиро мехонам. шумо метавонед бо саволҳои феълӣ муроҷиат намуда аз ҷумла феълашро муайян намоед. хонандагоне ки машқҳоро пурра иҷро намуда ба саволҳо дуруст ҷавоб доданд, соҳиби баҳои аъло гардиданд. барои вазифаи хонагӣ аз китоби дарсиятон иҷрои машқи 440 саҳифаи 164. дар машқ чунин гуфта шуда истодааст ки ба ҳар як саволи феъл дутои мисол нависед. яъне дар аввал гуфта гузаштем ки дар феъл якчанд саволҳо вуҷуд дорад. бо воситаи ана ҳамон саволҳо шумо метавонед дутои мисол нависед. дар ин ҷо намуна овардем барои осон шуданаш. рафт, омад. чикор кард? рафт. чикор кард? омад. ба монанди ҳамин шумо метавонед бо дигар мисолҳо, яъне бо дигар саволҳои феълӣ мисолҳо навишта машқро пурра иҷро намоед. мавзӯи имрӯзаи мо ба поён расид. хонандагони азиз, боз дар китобҳои дарсие ки дар шумо вуҷуд дорад такрор намуда дарсро боз ҳам мустаҳкам намоед ва вақт саволҳое ки ба вуҷуд меояд муроҷиат намуданатон мумкин аст. барои эътиборатон ташаккур.